дар шаҳри Россия ман якта худам дар ҳамин як шаҳр масҷид дур аст аз ман, қариб як шабонарӯз роҳи дурай. Таробеҳа якта худам хонад мешавад? бале бале. Дига мусулмонон нест? Не, ягон мусулмонест, дигар миллатам нест. мақсад кӯшиш кунед дар ҷойҳое ки мусулмонҳо бисёранд, дар ҳамон ҷоҳо зиндагӣ кунед. барои он ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам наҳй карданд ки инсон дар байни мушрикҳо танҳо зиндагӣ кунад. агар масалан масҷид бошаду мусулмонҳо бисёр бошанд дар як минтақа, унҷо хуб аст, барои он ки ин ба дини инсон хатар дорад. аз мусулмонҳо дур шудан ва танҳо зиндагӣ кардан зарар дорад. яъне шумо метавонед ҳозир саволатон ба ҷавоб ҳамин ки шумо таровеҳ танҳо хонда метавонед. масҷид ки дур аст, таровеҳ барои шумо ҷамоатан хонданаш шарт нест. шумо метавонед танҳо гузор хонед, лекин мин баъд фикр кунед. яъне мақсад ба як ҷое рафта зиндагӣ кунед ки масҷидҳо бошад, мусулмонҳо бошанд, марказҳои исломӣ бошад. рафту омад бо мусулмонҳо зарур аст. чунки агар шумо дар ҳамин ҷо вафот кунед, эҳтимол аст ки ба қабристони ғайри мусулмонҳо дафн шавед. масалан одам бояд бо мусулмонҳо якҷоя бошад.